Ассалому алайкум бародарони азиз. Мо имрӯз ба шумо тарзи осон пулрой кардан ба Тоҷикистонро нишон медиҳем. Медароем Play Market. Скачать мекунем контракт денежный перевод. Открыть. бояд мо симкартаи ба ному фамилия дошта бошем. ба симкартҳои фаршивӣ намешавад. вибрат мекунем. симкарта бояд ба ному фамилия бошад, яъне робот. вибр мекунем мотоцикл, светофор, ба номрои задаги новай меяд. смс парол якум букваш ба ҳарфи калон, ахираш 2020 2019 1997 93 фарқ надорад. ахираш да инесак ба чака меҷихем вайти. ҳанами ҷое ки оз ман парол задум, шумо да электронии почта мебарояд. дута парол мезани, электронии почтата мезани, баъд пин-код. бародаро чӣ хеле ки мебинед, программа кушода шуд. Отправить деньги, отправить перевод. Страна Тоҷикистон. вибрат сумма 5000 мезанем барои комиссият маълум шавад. модат комиссият беҳад кам мегирад. комиссия отправить ному фамилияи хита менависӣ. бародаро мода дар кор мешавад картаи Сбербанк. ман ваи хидмат задагӣ ҳастам. картама шумо нови карта вибрат мекунед, картата мезанед, номерашона чӣ хеле ки мебинед. сумма перевод 1000 сум, 7 рубл комиссия мегирад. беҳад программа арзон комиссия. пушти картата як номер ҳастам, вайро мезанем. оплатить. бародаро чӣ хеле ки мебинед, смс меяд, мезани, пул меравад. ягон ҷои нофаҳмо надорад. ягон ҷо нофаҳмо бошад, комментарий нависед, ҳатман ҷавоб медиҳам. сахтум нарасад, да канал подписатсия кунед, лайк монед ва видеоро поделитсия кунед. боқӣ да паноҳи худо нигаҳбон бошад.